муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии клиникии бемориҳои чашм ваз ва дурнамо. сифати хизматрасонии тиббӣ дар шуъбаҳои алоҳида ва бистарикунонии беморон дар чӣ сатҳ қарор дорад? 85% маҳкам буд. шароити фароҳам гардидаи ташхис дар озмоишгоҳи беморхона ва ҳолати ҷарроҳхона. ҷурае ки алҳол мо қарор дорем бояд гуфт ки дили шуъбаи ҷарроҳии дуюми ана ҳамин беморхонаро ташкил мекунад. таъминот бо хӯроки парҳезӣ ва вазъи гигиении ошхонаву утоқҳои бистаринамоӣ то куҷо ҷавобгӯи талабот аст? баррасии ин ва дигар паҳлӯҳои фаъолияти муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии клиникии бемориҳои чашм дар барномаи таҳлилии бозбинӣ шоми шанбе аз шабакаи ҷаҳоннамо.